муҳаммад салоҳ дар роҳи ҷудошавӣ аз ливерпул қарор дорад, яъне даста бояд ба ҳаёти баъдию омодагӣ бинад. ҳақиқат дорад ки салоҳ яке аз ҳамлагарони нодири таърихи даста гашт ва ивази ӯ кори осон нахоҳад буд. имрӯз мо дар ин бора суҳбат хоҳем кард. дӯстон, навори мо бо дастгирии ширкати Ягекс омода шудааст. рақобатҳои футболӣ ва дигар навъи варзишро бо хизматрасониҳо ва коэффициентҳои баланди ширкати Ягекс боз ҳам ҷолибтар гардонед. он ҷо регистратсия осон буда, пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё бароятон дастрас мебошад. ана барои обуначиёни канали Футбародарон бошад, иқдоми махсус омода намудаанд ки дар аввалин пардохт бо промокоди тачфуд ба ҳисоби шумо то $100 бонус дода мешавад. силкаи заруриро дар комментария мегузорем. ба ҳама муваффақият. варианти якум Лерой Сане аст. ин бача дар канори росту чап ва ҳатто дар мобайн хело хатарнок аст. ливерпул аз маҳорати инфиродии ӯ аллакай огаҳӣ дорад, зеро дар Манчестер Сане дарди сари калоне барои рақибон буд. ҳамлагари 27-сола ғолиби Лигаи қаҳрамонҳо ва ҳатто таҷрибаи бозиву қаҳрамонӣ дар Премер-лигаро дорад. ин вариант аниқ ба Клоп писанд меояд. баъдан Килиан Мбаппе мебошад. ҳамлагари фаронсавӣ яке аз ситораҳои ҷаҳонӣ гашт. дар Монако дар канори рост бозӣ мекард, вале ӯ Мбаппе аст ва дар Дилхо мавқеи хатар эҷод карда метавонад. Дилхо даста орзуи хариданашро мекунад. агар Салоҳ ба Арабистон равад, аниқ бо он маблағ Мбаппе харидорӣ мешавад. аммо фаромӯш намекунем ки барои ӯ Ливерпул бояд бо Реал Мадрид мубориза барад. ҳамлагари дигаре ки Ливерпул метавонад ба даст орад, ин Федерико Киеса мебошад. Киеса ҷароҳатҳои зиёд бардошт, вале ҳар бори бозгашт ӯ сифати бозиашро аз даст намедиҳад. шартномаи феълияш то соли 2025 амал мекунад ва Ливерпул соли оянда ӯро бо нархи хуб харидорӣ карда метавонад. Клоп фикр мекунад ки садди роҳи ҷароҳатҳои ҳамлагари 26-соларо гирифта метавонад. Ливерпул ҳамзамон имкони харидорӣ кардани ҳамлагар аз дастаҳои Премер-лигаро дорад. агар даста ба ин қарор ояд, пас Ҷерод Боуин омода аст. ҳунари ӯ беинам хуб аст, вале агар ба Ливерпул ояд, шонси дурахшишаш бештар мешавад. Ҷерод аллакай 10 гол дар 15 бозиаш дар Премер-лига задааст ки танҳо Салоҳ аз дастаи Ливерпул болотар аз ӯ мавқеъ гирифтааст. ивазкунандаи хуб мешавад. ҳамин хел не? Ливерпул ҳатто метавонад барои ҷалби Букайо Сака ҳам талошашро кунад. Сака дар чемпионат дуюмин ҳамлагар баъди Салоҳ ба ҳисоб меравад. агар Салоҳ равад, пас беҳтарин. табиист ки Ливерпул аз чунин бозингар бо эҳтиром истиқбол хоҳад гирифт. аммо рабудани Сака аз Арсенал ин кори осон барояшон намешавад. ӯ симои дастааш аст ва имрӯзу фардои Арсенал аз ӯ вобастагӣ дорад. Арсенал ки барои ҷоизаҳо мубориза мебарад, ҷалби Сака қариб ки ғайриимкон мебошад. дар футбол чизи ғайриимкон нест, дуруст? бахусус вақте ки гап сари пулҳои калон меравад. варианти дигари қариб ғайриимкон ин Родриго аст. мадридиҳо иҷозат нахоҳанд дод ки ӯ солҳои оянда ҷое равад. беҳтарин буданашро Родриго қариб ки ҳар бозӣ исбот мекунад. инструменти асосии Реал дар қаҳрамонии Лигаи чемпионҳои соли 2022 ӯ буд ва фаромӯш намекунем ки Родриго ҳанӯз 22 сол дорад. Реал ӯро фурӯхтанӣ нест ва агар Мбапперо харидорӣ кунанду Ливерпул пешниҳоди хуб кунад, иҷозат медиҳанд ки ситораи бразилӣ тарки даста кунад. дар Ливерпул нақши калон хоҳад гирифт, чун дар Дилхо мавқеъ бозӣ карда метавонад. хариди осонтар барои мерсисайдиҳо шояд Рафиня бошад. ҳамлагари бразилӣ интизориҳои Барсаро пурра бароварда накард ва хуб мешавад ки ӯро бо нархи баландтар фурӯшанд. ҳолати баъди иқтисодии даста ҳам бояд ба назар гирифта шавад. агар пули хуб пешниҳод шавад, Барса Дилхо бозингарашро мефурӯшад. болои ин ҳама хави ситораи навро дар симои Ламин Ямал дидааст. Торес агар дар канораш бошад, пас Барса Рафиняро озод раҳо хоҳад кард. Рафиня дар Лидс баромади диданӣ мекард. дар Ливерпул бозиаш бенуқс мешавад. албатта ӯ Салоҳ нест, вале ҳамлагари сатҳи баланд мебошад. ки медонад, шояд Клоп таланти ӯро боз кунад. Юрген ҳамзамон аз Майкл Олисе метавонад истифода барад. бозии ӯ фарқкунанда аст ва ба Ливерпул мутобиқ мешавад. тобистони соли гузашта ӯ наздик ба гузариш ба Челси буд, вале шартномаашро бо Кристал Пэлас тамдид намуд. ҳамин чиз шояд хариданашро мушкилтар созад, вале ин Ливерпул аст. агар харидан хоҳад, роҳашро меёбад. хуб дӯстон, киро шумо ивазкунандаи сазовори Салоҳ дар Ливерпул меҳисобед? дар комментария қайд кунед ва навори ҷадидро мунтазир бошед.